бардора, ҳозир ман шуморо тарзи пополнит кардани покетопшона ба Binance нишон метам. Ай ҳама дар ай осонтаринша нишон метам. Сурати профилтонро меҷиқин, бари экран тарафи чап меҷиқин, пополнит меҷиқин. Якбор нишонатон метем, пополнит меҷиқин. Ана дар инҷа Binance Pay мекунем, ина ҳасташ. Binance Pay мебинед, меҷиқинаш, минималка $5 ай. Ай ҳама дар ай осон ва безопасни тарин ай. Ман инҷа ҳозир $30 пополнит мекунам, барои ҳамун 30 менависам. Тағйирот валид мекунем. Баъд продолжит меҷиқем. Ина ҳасташ. Продолжитро меҷиқем, сайти Binance равонмон мекунад. инҷа ҳозир як хелотонам мумкин YT бинависад, аксар нав YT мекунен. Почтатон қатъи YT мекунен, медурен. Баъд ҳаминҷа байни ин форма мебарен, продолжит браузере меҷиқем. Ина ҳасташ. бо подтверждат меҷиқем, кнопкаи зарди калон поёнда. Ана парол дар инҷа дар аутентификатора, баъд почтатон дар меяд, ҳардушам менависем. ҳозир аутентификаторам ҳам менависам. ҳарди пароларо карочи навистам. На худаш продолжит кардуша. Позже меҷиқем инҷа ҳозир. На якумги кнопкара. Позже меҷиқем. Ана баъд вернуться к торговцу менависем, меҷиқем, ина ҳасташ. Ана успешно обработан навис. Начать торговлю меҷиқем. Ба ҳамин тамом бардоро, гузашт так пулмон успешно пополнить шудак. Ман инҷа ҳозир скритагим нишон намекунад, ки пополнить шуда, нақдаш успешно навис. Ним тариқ короче пополнить мекунем. Саломат бошед.